салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб ва имрӯз бошад ман ба шумо аз хатарноктарин муҳофизони ҷаҳон аз шахсони шинохта ба шумо муаррифӣ мекунем. Аз Флойд Майвезер, боксёри шинохтаи ҷаҳон сар карда то овозхони шинохтаи дунё Ҷастин Бибер тамом мекунем ва дар охир бошад бо модели ҷаҳони амрикоӣ ки бо ӯ чӣ рух дод ба шумо нишон хоҳем дод. Барои ҳамин қадр то охири видеоролика тамошо кунед. Бениҳоят видео интересни мешава. Баъд як рекламача мо ролика сар мекунем. Агар шумо обуна шудагӣ набошед дар канали мо обуна шавед ва ҳатман зангулачаро пахш намоед ва як лайки дигар ва мо ролика сар кардем. Меравем. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. баъдан дар шотон пул партоен. баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. силкаш дар описания. Флойд Майвезер ин яке аз дорандаи медали олимпӣ дар ҷаҳон ва чемпиони чангкаратаи ҷаҳон дар вазни худаш ва яке аз сердаромадтарин боксёрҳо дар рӯи ҷаҳон айни замон ба ҳисоб меравад. шояд бисёре аз шумо тасаввур кунад ки боксёрҳои шинохтаи ҷаҳон ниёзе ба муҳофиз надошта бошад, аммо мутаассифона шумо хато мекунед. аз ҳама хатарноктарин муҳофизонро боз ҳамин боксёрҳо мегиранд ва Флойд Майвезер бошад беҳтарин ва хатарноктарин муҳофизонро барои худаш ихтиёр кардааст. албатта ки берун аз саҳна касе ҷуръат накунад ба Флойд Майвезер ҳатто даст бардорад, албатта ки агар ягон девонае набошад. аммо аз тарафи дигар Майвезер ба амнияташ таваҷҷӯҳи бениҳоят ҷиддӣ дорад ва аз ҳамин хотир Майвезер ба худ якчанд муҳофизони ғулпайкарро ихтиёр кардааст ва ҳамроҳи ӯ ҳама ҷо мегарданд. Флойд Майвезер бо доштани қадди 173 сантиметр дар байни ин одамони бузбалақ қариб ки гум мешавад ва ҳамин хел фикр мекунӣ ки гӯё ки қадди ӯ пастакак бошад, аммо ин тавр нест. Майвезер дар ин бора илова карда гуфтааст ки андозаи қадди баланд доштани муҳофизонаш барои ӯ хеле муҳим аст. аз ҳамин хотир тамоми муҳофизони ӯро гурӯҳи аз одамони ғулпайкар ташкил медиҳад. Майвезер ба муҳофизонаш на танҳо пули хуб медиҳад, балки он чиро ки онҳо ниёз доранд ба онҳо дар ихтиёрашон мегузорад, барои он ки онҳо корашонро ба тамоми ҷиддият ба таври аъло анҷом диҳанд. ва дар баробари ин пуле ки ӯ пешниҳод кардааст, муҳофизонаш ба хубӣ аз уҳдаи корашон мебароянд ва кӯшиш мекунанд ки сазовори ин маоши баланди Майвезер бошанд ва аз байни онҳо ҳеҷ касе наметавонад ба Майвезер ҳатто бе иҷозаи онҳо даст дароз кунад. инак тамошобинони гиромӣ, мегузарем ба репхони машҳури амрикоӣ Snoop Dogg. ба муҳофизони ӯ нигаред ки чӣ гуна онҳо ғулпайкар ва аз як нигоҳи аввал фаҳмида мешавад ки Snoop Dogg дар пеши онҳо хурдакак аст ва муҳофизонаш бошад қариб ки 3 баробари ӯ бузург ҳастанд. аз ҳамин ҷо фаҳмида мешавад ки андозаи муҳофизони ӯ хело ҳам бузург ва чашмрас аст. Snoop Dogg дар тамоми ин карьераи репхониаш чандин маротиба аз тарафи душманонаш мавриди ҳамла қарор гирифта буд ва ҳар боре аз ҷониби ин муҳофизон муҳофизат мешуд ва ҷон ба саломат мебурд. мисоли оддӣ, вақте ки дар соли 2003 ӯ мавриди ҳамла аз ҷониби силоҳдорон қарор гирифт, аз ҷониби 8 муҳофизаш тавонист ки муҳофизат шавад ва ҷон ба саломат барад. агарчанде дар ин ҳамла якчанд муҳофизи вай осеби ҷиддӣ дид ва як нафари онҳо фавт дид, аммо Snoop Dogg ба таври мӯъҷизавӣ ҷон ба саломат бурд ва ҳатто осебе надид. ин муҳофизон на танҳо берун аз саҳна Snoop Dogg-ро муҳофизат мекунанд, балки ҳатто дар вақти виступления, яъне дар вақти баромад ва репхонияшон низ чор чашмашон ба ҳамин сароянда хоҳад буд ва ҳатто дар зали консертӣ ҳам намегузоранд ки ягон нафаре ба Snoop Dogg наздик шаванд. ва чуноне ки дар ин навор мебинед, онҳо аз уҳдаи корашон хуб мебароянд. ва инак дӯстон мегузарем ба яке аз овозхонҳои машҳуру ҷавони ҷаҳон Ҷастин Бибер ва ӯ худро дар канори ана ин муҳофизон хуб эҳсос мекунад. Ҷастин Бибер дар синни ин ҷавонияш тавонистааст ҳам сарватманд шаваду ва ҳам дар дили миллионҳо ҷавонон ҷой шавад ва аз ҳамин сабаб аст ки ӯ ба амнияташ ҷиддӣ аҳамият медиҳад ва хавотир аст ва дар миёни муҳофизони зиёд мегардад. шумо танҳо тасаввур кунед ки ҳатто канали ӯ дар YouTube 53 миллион обуначӣ дорад ва дар канали ӯ ҳамагӣ 21
миллиард тамошобин вуҷуд дорад, ки ин бениҳоят шумораи калон аст. яке аз муҳофизини вай ана ин ҷавоне ки ҳозир шумо дар акс мебинед бо номи Меки хатарноктарин муҳофиз ҳам дар карьераи Ҷастин Бибер ва ҳам дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад ва чандин бор таъкид намуданд ки беҳтар аст ки бо ин мард рӯбарӯ нашаванд. ин ҷавон на танҳо боксёри хуб ва варзишгари беҳтарин аст, балки тирандози хуб низ ҳаст ва инро пайдарҳам дар инстаграмаш ба таври ошкоро нашр мекунад. аз сабабе ки ба Меки маоши хуб дода мешавад аз тарафи Ҷастин Бибер, ӯ низ метавонад ки ба тамоми боварӣ ба тамоми кунҷҳои гарми ҷаҳон ба сайру гашт барояд ва ҳамин тавр ҳам мекунад ва аз сайру саёҳати худ ҳамеша суратҳо гирифта дар инстаграмаш нашр месозад. ва тамошобинони гиромӣ мегузарем ба репхони машҳури амрико ва ҳамчунин ҷаҳон Дрейк низ яке аз чеҳраҳои шинохтаи амрико ба ҳисоб меравад. аз ҳамин сабаб ӯ низ ба муҳофизони зиёд ва хатарнок эҳтиёҷ дорад. аммо Дрейк дар соли 2017 саволе ки Крис Браун ба Дрейк дода буд дар масъалаи муҳофиз, ӯ ин саволро бениҳоят ҷиддӣ гирифт. буданд ҳолатҳое ки дар як клуби шабона ин ду репхони машҳур бо якдигар баҳс карданд ва баҳсашон ба мунохиша бархест ва онҳо ҳисобӣ аз якдигар зарари ҷиддӣ диданд. ва пас аз ин ҳодиса Дрейк ба худаш ин ду муҳофизи ғулпайкарро таъин кард. ба ин суратҳо нигаред ки ин ду муҳофиз ҳатто аз як нигоҳашон одам дар навбати аввал метарсад ва ваҳм ҷо мекунад куҷо ҳамла кардан ба инҳо. ин ду муҳофиз бошад ҳамеша якеашон аз пеши Дрейк ва яки дигараш аз қафояш ҳаракат мекунад ва ҳама чизро таҳти назар қарор медиҳанд. ва ҳатто ба ин ҳама амнияти бузург нигоҳ накарда, Дрейк ҳамеша мехоҳад ки чеҳраашонро аз назари умум махфӣ нигоҳ дорад ва чеҳраашро пинҳон мекунад ки то ӯро нашиносанд. дар ҳамин ҷо видеоролики мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад ҳатман лайк гузорӣ кунед, обуна шавед ва ба тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба дӯстонатон падилитса кунед ва инчунин ҳатман зангулачаро низ пахш намоед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.